Ина бародар. Макай бихай ғнаҷин? Ин ғнаҷин бародар. Чандаш гуфтӣ? 7000 сомониш мега ғнаҷин ёш. Ин бозор российский. Российский алай. Бозор чандаш ка? Бозор 6,5. Бозорда 6500 сомониш кайса бародаро. Дақиқа додагиш нест ғнаҷин ёш. Иша чанд мегӣ? Иша 5,5. Ғнаҷина 5,5 ҳазор сомонӣ. Ира бозор чанд кас? Бозор чанд чика ира? 5200. 5200 сомонӣ бозор кайса бародаро. Ғнаҷина ёшиша худтон. Ё ғнаҷина ёшан, як сола шидаги нестан. Раҳмати калон акаҷон. Тағоира чанд гуфте? 48 мегӯм. 4800 сомонӣ ғнаҷина бародаро. Ин бозор чандаш кард? 4,5. Бозорда 4500 сомонӣ шудам бародаро. Ғнаҷини ёшаи. Ғнаҷина бародаро бинед. Тағоира чанд меге? Чандаш меге? Ина ғнаҷина бародаро 4,5 ҳазор сомонӣ мега. Салом алейкум, бисозӣ тинҷи 4,5 ҳазор сомонӣ. Ин бозор чандаш кард? 42. Бозорда 4200 сомонӣ бародаро бозор кардаш. Дақиқа додагиш нест. 4,5 ҳазор сомонӣ. Тағоира чанд гуфте? Ғнаҷина ё? Чанд? 45? Ин ғнаҷина 4500 сомонӣ мега. Ин бозор чандаш кард? 3900 сомон бозор кардаш. Салом алейкум. 3900 кардаш, додагиш нест. Ғнаҷини сафед. Тағоира чандаш гуфте? Ғнаҷина ё? Қача ина бародаро. Чандаш мега яка? Чанд? 4000 сомон. Ин бозор чандаш кард? 3800 сом бозор кардаш, 4000 сомониш мега. Бародаро қача ёш. Раҳмат калон ака. Тағоира чанд меге? Бахшиш ғамот бетем. Мега ки имрӯз бар мешавад. Ғнаҷина ё? Борон мешавад. 4,5 ҳазор сомон. Бародаро, ин бозор чанд шуд? 3900 сом бозор кардаш бародаро. Ирам ғнаҷина ака? Чандаш мегӯ? 32. 3200 сомониш мега. 3200 сомониш. Ин бозор чандаш кар ака? Бозор ака ҳоли ягон зиёд. Ма 2000, ма 2000 сомон. Ту кай сай? 2000 сом. Кам бад чикай нагӯтия? Ҳоли мете қабис. Раҳмат калон ака барори кор. Бародарои ғнаҷин. Чанди шу мегӯй ака? Чанди шу мегӯй ғнаҷин акота? 3000. Ака чанди шу кай сай ту? 3000 шу мега бародаро. Ин бозор чанди шу кард? Бозор ҳар 2,5 ҳазори шу канд додаги шу нест. Мебахши ака. Бародаро. Чандаш мегӯ тағоира бихара? Ина бихара бародаро 5,5 ҳазор сомонӣ мега. 5,5 бозорда 5100 сомон бозор кардаш, додагиш нест. Ором ша, ором. 5,5 ҳазор сомониш мега бихара. Тағоира чанд мегӯй бихата? 55. Ина бихара 5,5 ҳазор сомонӣ. Ин бозор чанд чика? 4800 сомон бозор кардаш бародаро. Дақиқа додагиш нест. Раҳмати калон ака. Тағои чандаш меге? Салому алайкум. Ғнаҷина ё? Биқай. 4500 сомонаш мега бародаро биқачара. Ин бозор чандаш кард? Бозорда 4200 шикан додагиш нест. Бихай ё? Биқачара бародаро 5000 сомониш мега. Ин бозор чандаш кард? 4300 сомон бозор кард бародаро. Дақиқа додагиш нест. Биқача ёш. Раҳмат калон ака. Тағои биқача та чанд гуфтӣ? Ин биқачара 5,5 ҳазор сомониш мега. Ин бозор чандаш кард? Бозорда 5100 сомониш кард. Иша чанд мегӯ ака? 6000. Бақача ё? 6000. Бақачаи швед. Бақачаи швед бародаро 6000 сомониш мега. И бозор чандиш ка? 55 када. 5500 сомон бозор кайс аст бародаро. Дақиқа додагиш нест. Бухой ёш ёш бародаро. Акаҷон я чанд мегӯ? 6000 мегӯ. Бақачара 6000 сомонӣ мега. И бозор чандиш ка? 5 сом. 5000 шкада, бозор 5000 кайса бозор. Дақиқа надодайс аст. Бақача ёш. Тағоира чанд мегӯй? Бахшиш ғамон ретам. Бародаро бақачара 5500 сомонӣ мега. Ира бозор чанд кард? 47 4700 сомон бозор кайса аст. Ира чанд мегӯй тағоиҷон? Бақачара 5000 сомониш мега. Ҳо ҳо ҳо. Ҳо ҳо. Ҳо. Панҷ нимиш гуфти ё панҷ? 5000 сомониш. И бозор чандиш кард? Бозор 43. 4300 сомон бозор кардш бародаро. Бақача ёш сафед. Ина бародаро ин бақача чандиш мегӯ ака? 4500 сомониш мега. Бозор чандиш кард? Бозорда 4000 шуд. Бақача ёш 4500 сомон. 4000 надодагиша ина бародаро бақа. Раҳмат калом ака. Бародарои ғнаҷина. Ғнаҷина чандиш мега ака? 5500 сомонӣ мега. И бозор чандиш кард? 5200 сомониш кард, надодагиш. 5500 сомониш мега. Раҳмат калон ака. Тағои бақачара чанд гуфте? Ин бақачара 3500 сомониш мега. Бозор ягон нарх кард? 2850 сомон. Раҳмат калон ака. Тағоиҷон салому алайкум. Чанд ка ира? 6. Сози тағои тинги. Ин бақачара бародаро 6000 сомонӣ мега. И бозор чанд шикар? 5. Бозорда 5000 сомонӣ шикан бародаро. Бақачаи сафед 6000 сомонӣ. Раҳмат калон ака. Тағоиҷон чандиш мега ира? Бақача ё ғнаҷин? Бародаро. Ғнаҷини зотия. Чандиш гуфтӣ? 3500 сомониш мега ғнаҷини зотӣ. И бозор чандиш кард? Бозор 32 3200 зораш кард, надодайс аст. Тағои бақачата чанд гуфтӣ? Бақачара чанд мегӣ? 5000. Инаи бақачаи ёша 5000 сомонӣ бародаро. И бозор ягон нархш кард? 4300 сомон бозор кардиш бародаро. Додагиш нест. Тағоира чанд мегӯй ғнаҷина? Ғнаҷина ё? Чанд мегӯй? Пулгириш 31. Ҷои пул гириш бародаро 3100 сомон. И бозор чандиш кард? Бозор 29 3000. 2950 3000 шкайсан бародаро, дақиқа додагиш нест. Тағоиҷон чандиш мега ира? 6000 сомон мега бақачара. Бозор чандиш кард? Бозор худе. Не, мақсад тақрибан гуфтан нархи навора пурс. Бозор 52. 5200 бародаро бозор кардиш, дақиқа додагиш нест. 6000. Морам бигӣ охи як мартаба бинан муда интернет. Хай на ака. Ина салом ту мега бародар. 53 кайсем надодиш за. Ина ира 53000 3500 сум кайс аст бародаро ин акам надодайс аст. Туғри намегира ака. Тағоиҷон чандиш мега ира? Бақачара 4700 сомонӣ мега. И бозор чанд чӣ кард? 4000. 4000 сомонӣ. Бозор кайс аст бародаро, дақиқа додагиш нест. Бақача ёш. Иша чанд мегӯй ака? Ина 5500 сомониш мега иша. Иша бозор чанд кард? 5100. 5100 сом бозор кайс аст бародаро. Дақиқа додагиш нест. Раҳмат калон акаҷон, бебахшид ғам додӣ.